Садақаи фитр ё фитри рӯза. Ба номи Худованди бахшандаву меҳрубон. Худо хоста бошад, дар ин навор барои шумо маълумоти мухтасар дар бораи садақаи фитрро мерасонем. Садақаи фитр чӣ гуна садақа аст? Садақаи фитр, фитри рӯза ё закоти фитр ин он чӣ аз садақот аст, ки рӯзадорон ба рӯзи иди фитр ба муҳтоҷон бидиҳанд. Ҳукми садақаи фитр чист? Закоти фитр бар ҳар мусалмоне, ки дар шабу рӯзи ид молики як соъ маводи ғизоӣ изофа аз хӯроки худ ва хонаводааш дорад, воҷиб мебошад. Барои шахси мусалмон воҷиб аст, то закоти фитри худ, ҳамсар, фарзандони ноболиғ ва касонеро, ки нафақаашон бар вай аст, бисупорад. Агар тифл то даромадани вақти намози бомдоди рӯзи ид таваллуд шавад, барои ӯ низ садақаи фитр дода мешавад. Ва далели воҷиб буданаш ин ҳадис аст. Аз Абдуллоҳ ибни Умар, Худованд аз онҳо розӣ бод, ривоят аст, ки фармуд: Расули Акрам саллаллоҳу алайҳи васалам закоти фитрро як соъ хурмо ва ё як соъ ҷав бар шахси озод ва ғулом, марду зан, кӯчаку бузурги мусалмон фарз гардонида ва амр кардаанд, ки пеш аз рафтан ба намози ид пардохта шавад. Ривояти Бухорӣ ва Муслим. Садақаи фитр кай дода мешавад? Чуноне ки дар ҳадис дар боло зикр кардем, беҳтарин вақти додани садақаи фитр ин рӯзи ид пеш аз намози ид аст. Ва инчунин шахс метавонад садақаи фитрро якчанд рӯз пеш аз намози ид бидиҳад. Ва таъхир кардани садақаи фитр баъд аз намози ид ҷоиз нест. Дар ҳадисе, ки Ибни Аббос, Худованд аз ӯ розӣ бод, омада аст, ки Паёмбар саллаллоҳу алайҳи васаллам фармуданд: касе ки баъд аз намози ид садақаи фитрро адо кунад, садақае аз садақот ҳисобида мешавад. Ривояти Абу Довуд. Яъне он садақа ҳисобида мешавад, валекин аҷри садақаи фитрро инсон намегирад. Миқдори садақаи фитр чӣ қадар аст? Миқдори садақаи фитр аз ҳар як фард як соъ аст, ки аз маводи ғизоии инсонҳо бошад, монанди биринҷ, хурмо, гандум ва ғайра. Як соъ назди аҳли мазҳаб баробар ба 2 килою 176 грамм мебошад. Дар ҳадисе, ки аз Абу Саиди Худрӣ, Худованд аз ӯ розӣ бод, ки ривоят шудааст, дар замони Расулуллоҳ саллаллоҳу алайҳи васаллам дар рӯзи иди фитр як соъ аз хӯрокаҳо медоданд ва Абу Саид, Худованд аз ӯ розӣ бод, дар идома фармуд: ва хӯрокаи мо ҷав, кишмиш, кишк ва хурмо буд. Ривояти Бухорӣ. Дӯстони азиз, мувофиқи мазҳаби ҳанафӣ мо метавонем ба ҷои гандуму ҷаву хурмо қимати ин маҳсулотҳоро ҳисоб карда, маблағи онро ба камбағалону бечорагон садақаи фитр бидиҳем. Чун имрӯз мардум ба гандуму ҷаву хурмо ниёзе надоранд, ба ин сабаб беҳтар мешавад, ки арзиши ин маҳсулотҳоро ҳисоб карда, ба камбағалону бечорагон маблағи онро бипардозем. Дӯстони азиз, дар охир инро хостам бигӯям: шумо дар он ҷое ки зиндагӣ доред, мувофиқи фатвои уламои он ҷо садақаи фитри худро бисупоред. Агар шумо дар Тоҷикистон зиндагӣ доред, пас мувофиқи он миқдоре ки уламои он ҷо муайян карданд бисупоред. Ва агар шумо дар Русия ва ё дигар давлатҳо зиндагӣ дошта бошед, пас мувофиқи он миқдоре ки уламои он ҷо муайян карданд бисупоред. Садақаи фитр ба чӣ шахсоне дода мешавад? Садақаи фитр барои гурӯҳҳои ҳаштгонае пардохта мешавад, ки барои онҳо закоти мол дода мешавад, ки Худованд нисбати онҳо чунин мегӯяд: ба номи Худованди бахшандаву меҳрубон, садақот барои фақирон асту мискинон ва коргузорони ҷамъоварии он, ва низ барои ба даст овардани дили мухолифон ва озод кардани бандагону қарздорон ва харҷ дар роҳи Худо ва мусофирони муҳтоҷ, ва он фаризаест аз ҷониби Худо, ва Худо донову ҳаким аст. Сураи Тавба, ояти 60. Инҳо буданд шахсоне ки садақаи фитр ва закот бар онҳо додан лозим аст. Агар садақаи фитрро ба камбағалон ва муҳтоҷоне ки хешу ақрабои шумо бошанд ба онҳо диҳед, боз беҳтар аст. Ба монанди тағову хола, аммаву амакӣ ва дигар хешовандони дуртар. Ва садақаи фитр ба фарзанд ё ба падару модар дода намешавад, чун падар вазифадор аст ки фарзандони худро таъмин бикунад, ва инчунин бар фарзандон воҷиб аст ки падар ва модари кӯҳансоли худро нигоҳубин бикунанд. Дар охир дуо мекунем то Худованд ҳамаи ин садақаҳои моро ба даргоҳаш қабул карда, аз хазинаи раҳматаш ба мо аҷр бидиҳад. Ва салом бар он шахсоне ки роҳи ҳидоятро пеша гирифтанд.